Please don't. Please don't. Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри навини барномаи футболи Осиёро манзури шумо мегардонем. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар доираи омодагии бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон 2022 ва Осиё 2023 бо хӯрии таҷрибавии навбатии худро дар варзишгоҳи Халид бин Муҳаммади шаҳри Шарҷаи Имороти Муттаҳидаи Араб бо дастаи мунтахаби Таиланд баргузор кард. Бозии ниҳоят ҷолиб бо натиҷаи мусовии 2-2 ба анҷом расид. Барномаи имрӯзро аз ҳамин мавзӯъ оғоз мекунем. Наворҳои ин вохӯрӣ нодиранд, зеро роҳбарияти дастгоҳи мунтахаби Тоҷикистон ва Таиланд ба қароре омаданд, ки бозӣ бе ҳузури телевизион гузаронида шавад. Аммо мо тавассути Маркази матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон ин наворҳое ки ҳоло мебинед дастрас кардем ва он манзури шумо мешавад. Футболбозони мо бо пироҳанҳои сурх дар майдон ҳунарнамоӣ доранд. Дар қисми аввал ба дастаҳо муваффақ нашуд, ки ҳисобро боз кунанд. Аммо ҳуҷумҳои футболбозони дастаи Таиланд баъд аз қисми дуввум моро дар ташвиш мегузошт. Як ҳуҷуми дурударози онҳо то ба ҳамин ҳолате ки ҳоло мову шумо мебинем ба дарвозаи мо наздик мешуд ва футболбозони ин даста тавонистанд ки ҳисобро боз кунанд ва Муэанта Суфанат дар дақиқаи 50-ум ҳисобро боз кард, ки ҳоло бубинед ин ҳамун голи аввале ки дарвозабони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Рустам Ятимов вақти зарбаро надид ва тӯб роҳи дарвозаро пайдо кард. Бори дигар ин голи задашуда манзури мо мегардад ва ҳисоби 1-0 дер давом накард. Боз як ҳуҷуми дигар, боз як хатоии бозигарони мо дар нимаи майдони дастаи Таиланд ба он овард, ки ҳамлагари ин даста Муеанта Суфанат бори дигар дар назди дарвозаи дастаи мунтахаби Тоҷикистон пайдо шуд ва Рустам Ятимовро маҷбур кард, ки тӯбро аз дарвозааш гирад. Ин голи дуввум аст ва футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон, ки то ин вақт бе ягон ҳолати тағйирот дар майдон дар қисми аввал ҳузур доштанду акнун ба майдон бозигарони дигар омада буданд. Биёед аввал шуморо шинос мекунам, чун дар ин бозӣ Рустам Ятимов дар дарвоза буд, дар хати муҳофизат Ваҳдат Ҳанонов, Давронҷон Эргашев, баъдан Зоир Ҷӯрабоев баромад, Ахтам Назаров, Манучер Сафаров, Муҳаммадҷон Раҳимов буд, Нуриддин Ҳамроқулов ба майдон омад, Эҳсони Паншанбе, Комрон Турсунов, Рустам Соиров ба майдон омад, Илҳомҷон Баротов, Шериддин Бобоев ба майдон омад ва баъдан ӯро Парвизҷон Умарбоев иваз кард. Алиҷони Айнӣ, Ислом Зоиров ба майдон омад ва Шаҳром Самиев. Як ҳуҷуми дурударози дастаи мунтахаби Тоҷикистон бо гол анҷом ёфт ва ин ҷо Эҳсони Паншанбе тавонист дар дақиқаи 63-ум голи аввалини ҷавобиро ба самар расонад, ки ҳоло мову шумо ин ҳолатро дидем. Бубинед чӣ гуна бозигарони мо хуб бозӣ карданд ва хати муҳофизати дастаи Таиландро дар ғафлат гузоштанд ва дарвозабон ин ҷо танҳо ҳарчанд ҷаст ба тӯб расида натавонист. Ин голи якум буд ва голи ҷавобӣ ҳам дер давом накард. Дар дақиқаи 89-ум Ислом Зоиров бо ҳамин зарбаи ниҳоят тӯбвори худ, ки бисёр ҳам дар ҳақиқат шадид буду сахту бисёр қудратманд, ин навбат ҳисобро баробар кард ва ин голи аввалини футболбози мо Ислом Зоиров аст, ки дар ҳайати дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба самар мерасонад. Аз ин пеш дастаҳои Таиланд бо Тоҷикистон бозӣ карда буданд. Мусовӣ буд 1-1, яъне як бозӣ мо бурида будем ва бозии дигарро футболбозони дастаи Таиланд бо ҳамин ҳисоби 1-0. دوستان گرامی، حالا فضای کاری امکان می‌دهد که ما بار دیگر بعد بازی با دسته منتخب تایلند با سرمربی دسته منتخب تاجیکستان عثمان توشف در تماس شویم. درود به شما عثمان قدرتویچ. می‌خواستم بفهمم که قسم اولی بازی بهتر بود و یا قسم دوم که ما با حساب 2-2 بازی رو مساوی انجام دادیم. В принципе, игра была, я бы не разделил бы эту игру, потому что мы смотрели ее как и товарищескую игру, так бы контрольную игру, можно сказать, что смотрели игроков, то состав мы как бы изменили, дали другим играть этим. Ну, в принципе, рисунок мы хотели сохранить, и задача была одна для всех, кто бы не вышел в основном составе. Самое главное, я еще раз повторюсь, чтобы подготовиться к игре, к основной нашей. Поэтому, понимаете, вот
Конечно же, концовка второго тайма была лучшая, более близкая, которая нам необходима. Ребята взорвались, проснулись, как бы, вот, начали играть, давить, прям вот концовка была за нами. А так я бы не стал бы разделять, потому что мы в таком ракурсе не смотрели игру. бори аввал шумо дар ҳайати даста бозингари аз ҳама ҷавонтарин алиҷони айниро дар ҳайати асосӣ ба майдон овардед. Баҳои шумо ба ҳунарнамоии ӯ чӣ гуна аст? В этой позиции, конечно, сейчас у нас есть немножечко проблемы, да, вот из-за отсутствия Алишера, поэтому мы искали, смотрели. Я такой человек, что мне, в принципе, я смотрю, от ситуации смотрю, независимо от возраста. Если футболист готов в это время, в этой позиции, он будет играть. Тут нельзя никогда бояться. Игрок, он очень умный, талантливый, с хорошим пасом, с хорошим дриблингом. И самое главное, он очень умный, понимающий. И он, я считаю, что он здорово вышел. Вот мы сегодня смотрели даже повтор, разбирали игру. В нескольких моментах, даже вот, которые в игре можно не заметить, а он очень умно сыграл. Так что он так интересно нам он понравился, поэтому не исключено, что мы, может быть, и используем его в Японии. ду голи пайдарпайро шумо аз хатои муҳофизатгаро медонед. Ин чӣ гуна хатост? Это позиционная ошибка была, мы потеряли позицию, хотя мы делали на это акцент, потому что мы знаем, что в каких-то эпизодах японцы как играют, поэтому мы делали акцент, чтобы эту зону закрыли. Вот получилось так, что один закрыл, а второй не подстраховал. И вот первый гол, он такой был, знаете, не скажу, что курьезно, очень хорошо пробил, но обводящим пасом вот ударил. Ну, то есть гол получился из-за потери позиции игроков. шеридин бобоев дар нимаи дуввум ба майдон омад, аммо ӯро шумо баъдан ба Парвиз Умарбоев иваз кардед. Чӣ ноқисия инҷо ҷой дошт? Мы хотели вообще вторую игру с Таиландом дать играть другим, потому что я знаю, что игроки из Стеклола очень как бы сыграли вот в Саудовской Аравии насыщенно. Мы хотели совсем по-другому, потому что хотели дать отдохнуть и чтобы они не играли. Но получилось так, что вот мы 2 гола пропустили, не хотелось проигрывать, поэтому я выпустил игроков, которые могут сделать счет, и мы в принципе попали в точку, и они сделали этот счет, мы могли еще один как бы забить, даже можно было 2 забить до 2-го гола, поэтому мы вот такие замены сделали. Тут нет такого, ошибся, не поставили, или же под конец поставили, потому что он наказан. Абсолютно нет, мы играли уже после 2-0 на результат, чтобы они то есть не потеряли очки, как бы, да, вот не проиграли, с хорошим настроением шли, то есть шла подготовка к Японии. Вот из-за этих соображений я их выпустил, и они играли. барои ин мусоҳиба ба шумо ташаккури зиёд мегӯем ва умед дорем ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозӣ дар муқобили Япония як бозии хеле ҷолибро нишон медиҳад. Албатта барои футболбозони мо барори кор ва ҳамчунин дӯстони гиромии мо ба роҳбари маркази матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон Фаридун Солиев ки барои ин мусоҳиба ба мо кӯмаки худро дариқ надоштанд ташаккури бепоён мерасонем. дӯстони гиромӣ, дар гурӯҳи F ки дастаи мунтахаби Тоҷикистон ба он шомил аст, ҳафтаи гузашта як бозӣ барпо гардид. дастаи мунтахаби Ҷопон дар майдонаш Мянмарро қабул кард ва ба дарвозаи ин даста 10 тӯби беҷавоб зад. Ба футболбози дастаи мунтахаби Ҷопон ва Вердери Бремени Олмон Юя Осако муваффақ гардид ки ба дарвозаи Сан Санянг 5 тӯб занад. умуман футболбозони ҷапонӣ дар ин бозиҳо 37 тӯб ба самар расониданд ки 20 голаш ба дарвозаи Муғлистон рост меояд. лаҳзаҳои ин бозиро тамошо мекунем. дастаи мунтахаби Ҷопон дар силсилаи бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳон ягона дастае аст ки ягон имтиёзро аз даст надодааст. қудратмандии ин дастаро худи мо ҳам хуб медонем ки дар душанбе дар бозӣ бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон чӣ гуна ҳунарнамоӣ карда буд. футболбозони Ҷопон дар муқобили дастаи Мянма бозӣ хеле зебо нишон доданд ва аллакай Такуми Минамино дар дақиқаи 8 ҳисобро боз кард ва 1-0 футболбозони дастаи Япония ба сарафи пеш баромаданд. аммо Юя Осако ки тавре гуфтем дар ин рӯз ҳамто надошт. аввал дар дақиқаи 22 ҳисобро 2-0 кард, сипас зарбаи пеналтиро дар дақиқаи 30 бо гол ҷамъ бас кард 3-0. боз як ҳуҷуми дигари онҳо ва дақиқаи 36 боз Юя Осако қаҳрамонӣ карду голи навбатии худро зад, хетрик намуд ва дар дақиқаи 49 қисми дуюми вохӯрӣ ин бозингар як голи дигари худро ҳам ба самар расонид ва аллакай бо 4 голаш дастаи мунтахаби Японияро боз ҳам пурзуртар карду натиҷаро боз ҳам зиёдтар. инҷо Морита буд. ҳоло ин дақиқаи 56 аст. Морита ҳам аз худ
маҳорат нишон дод ва тӯбро вориди тӯри дарвозаи дастаи Мянма кард. Мянма тамоман дар ин вохӯрӣ дар муқобили хати ҳуҷуми дастаи Япония бозӣ карда натавонист. Такуми Минамино дубли худро ба самар расонид. Сипас дар дақиқаи 84 Даити Камада боз як тӯби дигарро ба нишон расонид. Юя Осако тӯби панҷуми худро дар дақиқаи 88 ба дарвоза заду Ко Итакура бошад дар дақиқаи 90 ҷамъбаст кард ва голи даҳуми дастаи мунтахаби Японияро вориди тӯри дарвозаи Мянма кард. Чун мо хуб медонем, Мянма дар зинаи чоруми ҷадвал бо 6 имтиёз мавқеъ гирифтааст. ҳафтаи равон тақрибан дар ҳамаи гурӯҳҳо бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон баргузор мегарданд. Дар гурӯҳи А дастаи мунтахаби Чин дастаи Гуамро дар варзишгоҳи Сижоу Олимпик Спорт Центр қабул кард ва нобаробарии бозӣ дар ин дидор ошкор гардид ва чиниҳо 7 тӯби беҷавобро ба дарвозаи Гуам равон карданд. Ин ҳолат чӣ гуна рух дод? Тамошо мекунем. футболбозони дастаи мунтахаби Чин дар ин вохӯрӣ ҳунари зебо нишон доданд. Аввалан голи аввалинашонро футболбозони дастаи мунтахаби Чин тавассути Улей дар дақиқаи 20 ба самар расониданд ки ҳоло ин навбат дар пешрӯи мо аст. Баъдан футболбозони дастаи Чин пай дар пай голҳои худро ба нишон мерасониданд. Ҷин Ҷингдао дар дақиқаи 39 голи дуввум, Улей дар дақиқаи 55 голи сеюм, Уси дар дақиқаи 61 голи чорум, Элкесон бозигари бразилиягӣ ки ҳоло шаҳрвандии Чинро ба худ гирифтааст, голи навбатӣ, Алан ду голи дигарро дар поёни ин бозӣ ба дарвозаи дастаи мунтахаби Гуам зад. футболбозони дастаи Чин дар гурӯҳ тавре гуфтем дар зинаи дуюм мавқеъ доранд. онҳо аз 5 вохӯрӣ дар 3 бозӣ ғалаба карданд, як мусовӣ доранд, як бохт, 20 тӯб заданду 2 тӯб аз дарвозаашон гирифтанд ва дар ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Сурия дар зинаи аввал аст ки 15 имтиёз дорад. барои танг кардани ҷои Чин дар ин гурӯҳ танҳо Филиппин метавонад, аммо ин даста 7 имтиёз дорад ва натиҷаи нишондодааш он қадар хуб нест. футболбозони дастаи мунтахаби Чин дар бозиҳои минбаъдаашон ки ҳаст, ҳоло боз бо дастаи Филиппин, инчунин бо дастаи Малдив ва баъдан бо дастаи Сурия дар даври охир бозӣ мекунанд, вале имконияти бештари худро онҳо аллакай дар ҳамин бозиҳое ки баргузор шудааст нишон доданд. дар ҳайати дастаи мунтахаби Чин 2 нафар бозингарони бразилиягитабор, Элкесон де Оливера Кардозу ки аллакай дар ҳайати дастаи Чин 5 вохӯриро дар бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонии соли 2022 гузаронидааст ва 4 гол аз рафти бозӣ ва як тӯби дигарро аз зарбаи пеналти задааст маҳсуб мешавад. бозингари дигаре ки ҳоло бозии аввалинашро барпо кард, ин маҳз Алан Дуглас Боргес де Карвалио аст ки 2 гол дар ин бозӣ зад ва ӯ дар ҳайати дастаи Гуанчжоу Evergrande ҳоло ҳунарнамоӣ дорад. дар ин баробар дастаи мунтахаби Ироқ ки ҳафтаи гузашта бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон бозии таҷрибавӣ анҷом дода буд, бо дастаи мунтахаби Непал чунин диддорро ба анҷом расонид ва бо натиҷаи бузург онро шикаст дод. ҳарчанд баъди мусовии дастаи мунтахаби Тоҷикистон расонаҳо дар бораи он ки дастаи мунтахаби Ироқ бо ҳайати асосияш бозӣ накарда буд хато баромад ва Сречко Катанес ҳамон ҳайати кордидаи худро ба майдон овард. пеш аз ҳама Ало Абдулзаҳра ки ҳоло мо бинем бо як зарбаи тӯпвораш ҳисобро дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Непал кушод, аммо дар рафти бозии футболбозони Ироқ ба хатогиҳои зиёд роҳ доданд. 20 дар дақиқаи 8 ҳисобро баробар кард, Дангди дар дақиқаи 29 футболбозони Непалро ба сафи пеш баровард. Аммо баъдан бозӣ ба пуррагӣ ба сои дарвозаи дастаи Непал буду. Абдулзуҳра дар дақиқаи 39 ҳисобро баробар кард. Айман Ҳусейн 2 маротиба ба он муваффақ шуд ки тӯбҳоро ба самар расонад. Али Ходим ва ҳамчунин Ҷосим дар дақиқаи 75 нуқтаи охиринро гузоштанд ва дар натиҷа дастаи мунтахаби Ироқ як бозии серголи худро нишон дод ки бо ҳисоби 6-2 ба поён расид. ҳафтаи гузашта вохӯрии дӯстонаи дастаҳои Сингапур бо Афғонистон бо ҳисоби 1-1 ва Индонезия бо Умон 1-3 ҷамъбаст шуданд ва рӯзи 3 июн дар баробари ин дар бозиҳои интихобии чемпионати ҷаҳон ва Осиё Австралия бо Кувайт, Непал бо Тайбеи Чин дар гурӯҳи А,
ایران با گونگ، بحرین با کامبودیا در گروه S، فلسطین با سنگاپور در گروه D، افغانستان با بنگلادش، هندوستان با قطر در گروه E، تایلند با اندونزیا، امارات با مالزیا در گروه J با هم قوا می‌آزمایند. درباره نتیجه این بازی‌ها شما در برنامه آینده ما معلومات دقیق خواهید گرفت. برمیگردیم به نوگانی‌های فوتبال داخلی کشور. دسته منتخب جوانان 19 ساله تاجیکستان تحت راهبری سرمربی اهلدین توردیف به مسابقه جام ملت‌های عرب 2021 که در کشور مصر عرب از 20 ایون تا 6 ایول می‌گذرند شرکت می‌نماید. در نتیجه قرعه کشی دسته منتخب جوانان تاجیکستان در گروه B با دسته‌های منتخب مراکش یعنی مغرب، امارات متحده عرب و جیبوتی برای رقابت به دور من بعد مبارزه می‌برد. در این بازی‌ها 15 دسته‌های منتخب در 4 گروه مبارزه خواهند برد. خبر دیگر، بازی‌های 8 یکنهایی جام تاجیکستان از یک واخوری عبارت می‌باشند. این قرار را کمیته برگزاری بازی‌ها قبول کرد. واخوری‌های نیمه‌نهایی از دو بازی ترکیب می‌یابند. دوستان گرامی، در همین جا برنامه نوبتی فوتبال آسیا را به انجام می‌رسانیم. مقصد ما ترغیب فوتبال تاجیکستان آسیا است. از خبرهای نوین خفا نمانید و برنامه ما را هر هفته منظور کنید. با آرزوی خانه آبادی، طبع خوش و استراحت با فراغت شما برنامه نوبتی خود را به انجام می‌رسانیم. باقی صحتمند و پیروز باشید. خیر، خود را احتیاط کنید.